алейкум бародаро, хубен созен, саломатон созай. Инстаграм барон теҷека рафт злом кадагиам бародаро ва ҳаматон медонем ва имрӯз як сурат партофтан дар тагиш навиштанд ки почо баргашт ва комментариёро хондум дар оҷа бародаро навиштанд ки барон бизнес кадеста инстаграм бизнес. бародарҷонои нама дигар инстаграм намекушом то вастанавид кардани ҳамин саҳифара ва ӯ инстаграме ки ман фурӯхтумаш 20 000 подписчик дошт сумша бурдум я бародарро додам ки ниёзманд буд, ҳаматон медонистем видеош ҳама ҷода биромад буд барои ҷарроҳӣ намудани сараш ва як маблағ бигем ночиз фурӯхтемашу сумша бурдем омода ёрдам додем. Тасаввур мекунем ки дар ҷои ҳамн бародар акайт мебуд ё ки бародарит мебуд ё ки падарит мебуд. Ман бояд ҳамин корро намекардам. Ман инстаграмро вастанавид кардам, баъд ӯро фурӯхтам ва дигар инстаграм намекушам то ӯро вастанавид накунам. Панои худо фикрони то накунем. Алло нигарбонтон. Мазаи торт чӣ хеле Абду? Торт вообще бомба. Даро салом алейкум. Инстаграма инами мирғ, инами криса взламат карда ва дар комментариё гуфтааги ки ман ҳамаи тоҷикоро фалон кардам, мисус кардам, бо ғамзада ким кардам, духтарро зора кардаги, чим чикоро карда ва картае ки мо сум пастем женкашай Бушра Шаҳина ва номи худаш Халил Шаҳина. Инстаграм шай намира мора гуфтааги бародаро амира касе битона биёва илтимос касе медонаш дар Анкара дар ким кадом остановкаҳо ховай шурух нависен дар хешош дар подписчикош дар худаш роӣ кунед ба туркӣ. яке аз дӯстом аз занаш мехост ҷудо шавад. як рӯз дар як меҳмонӣ нишаста будем ва аз ӯ пурсидам: чӣ мушкиле дорӣ ки мехоҳӣ талоқашро диҳӣ? муҳим нест. мард набояд айби занашро ба касе бигӯяд. камтара гапҳоямон гурехт. иншоаллоҳ соз мешавем. баъд аз чанде аз ҳам ҷудо шуданд. рӯзе ӯро дидам ва пурсидам: акнун бигӯ, чаро ҷудо шудед? бале, ҷудо шудем. валакай дигар зани ман нест. як мард набояд пушти сари духтари мардум гап занад. бо ҳамин баъд аз чанд моҳе ки аз ҳам ҷудо шуданд, соли дигараш хонумаш бо яке дигар издивоҷ кард. як рӯз аз ӯ пурсидам: медонӣ чи ман ростиш ҳеҷ чизро нафаҳмидам. ҳоло бигӯ, барои чӣ талоқашро додӣ? боз ҳамин савола? валакай чанд сол шуд ҷудо шудаем. вай дигар зани ман нест. вай ба ҳаёти мустақилонаи худаш рафт ва шавҳар баромад. ва як мард намезебад ки пушти зани дигар кас гап занад. ёдамон бошад, номардтарин инсон касест ки розидаврони дӯстиро дар вақти душманӣ фош мекунад. мардонагӣ дар сифат аст, на дар ҷинсият. мард бошед, ҳатто агар ҳама номард бошанд.